ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳ хайр, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамин қолаби нава нишон диҳам. И бо имрӯз дина 350 буд, имрӯз камакак бо арзонтар рафтидай, санга арзонтар ёфтан, аз ҳамин сабаб камакак арзон шудай. ҳозир имрӯз 300 сомон як либосаш беҳад материалҳои зиёда задаги яъне қолаба. ҳозир якта ба якта нишон метиҳам. дар кор шава нависе, доставка дорем. Доставкамон ҳам дар Тоҷикистонай ва ҳам дар дохили мисол Русия ҳамаи шаҳрош. Хулоса бинед чи материали дубайскияй. Сангша бинед қолаби навда чи хушрӯ омадагай. Хамелёни майда задагай. Ина блескош. Ай бо дигарша нишон метиҳам. 300 сомон як либосаш. Ана ина муча бинед. Ина мучам хушрӯ. И паплина динамада дигар қолаб нишон дада будам. ҳозир боша қолаби новинкара бинед. Хамелёни майда, қолаби фасон 300 сомон як либосаш. Материалҳои чи хеле гуфта будам, материалҳои 1000 чансмада ёра мезанани сангора. Ана шумода боша, ана михе. ҳозир мо пешниҳод мекунем дар паплин 300 сомон. Аҷоиб буд. Материалшам хушрӯ хичам. ҳозир дигарша бо нишон метиҳам. Ана ина муча бинед. И глинавай. Паплиншам глинавай. Глинавинка якум маротиба ман нишон додистам. Ва худшам ами сангшам новинка. нусхаҳои ҳозиракати. Диде? Аҷоибак. Ишам ҳамихе нархаш. 300 сомон як либосаш ҳозир аз наздик нишон диҳам. Ха блескаш хушрӯва ира бинед. Майдаи хамелёнош. Ана и зард ҳозир модаяй. Дидед ин нусхада? Анам хе санга задиян. Чихе хушрӯ омадай. Фасон ҳар рӯз як санги нав, як гили нав мебиёя. Кӯшиш мекунам ки шумо дар нишон диҳам. Бинед аҷоиб буд. Блеск. Хафоша бинед чихе блеск метия. 300 сомон як либосаш. Анаи қолабуш камакак бо дигар таракай. Динама ишам нишон дода будам яктаи материалда. Ира бинед иям ам хелай 300 сомонаяй. Либосаш и паплинаш новинка. ҳам сангаш новинка, ҳам паплинаш хамелёни майда задагиай санг. Ина марҳамат бинед. Бисёриё рангиам хеле ваянағз мебинанд рӯшанака. Ина ранги хушрӯ. Нусхааш қолабуш. Аҷоиб буд. 300 сомон як либосаш. Чи хеле гуфтам кори дастиш бисёрай. Дидед ира. Барои мо ами нархай. ҳам санг беҳад бисёр мерава инода. Ана ина муча бинед. Аҷоиб буд. Диде? Як либос 300 сомон. Заказ кунед, доставка дорем, бо арзон мешава. Касе ки мисол опт мегира ба арзон мешава. Ина ди? Пасон нархира нагуфтестиян дӯстони азиз, бо нагиед ки нархира гуфтестиян. Ина бине. 300 сомон нархи як либосаш ира. Ана баъд як гили беҳад фасони дигар ҳозир гила бисёр нағз дар бозор харидорӣ карда истодан. Дар ин нусхаи новинка бинед чихе хушрӯ омадаи гул. Дар дигар сангошам буд, вале ҳамин нусхада аҷоиб омадагӣ аст. аша нишон додем. Ина 300 сомон ана мехе новинка. Ина 350 будан. Аз сабаби сангаш бо арзонтар омад. ирӯз 300 сомонӣ. На пешакӣ нависед. ва шумода мефаҳмонам доставкара. боқӣ саломат бошед дӯстони азиз. видеои имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр.